мақсад ефстид ро месем мақсад бачо. Салом алейкум бачо. Записай бачо. Камера кадесай. Салом алейкум бародару хай салом ҳамаре перуда. Короче ноя фархурда студия бародарум. Акай Мансур Хати, акай Давлаҷон Фархури ба дастгирӣ акай Давлаҷон пешраби мақсад студияи нав Вифсити камтарак хай бачаҳои пай кори бор шомадан ҳамин ремонт камкам рафти сай кори бора буд кардан ҳамин студияро карош пешравӣ кесан ҳамин мақсад ҳамин бачаҳои фархор киҷое боша набоша хай да дастгириян карочи ина соткачи акай Мансур агар мақсад ягон безеб соткак на ягон мақсад ягон чӣ боша мақсад яқиб ягон гапа боша биёян мақсад бо любой хел шикоят на мақсад бо айсарака мақсад бепул запис я кай биё бепулай мақсад сагрои фархор ина касе агар чӣ мекуна биёян хай бо ин агар Давлаҷон ягон сухан дошта боша ягон сухани дига мекуна бо хай ба хай гап мезанем Свочик наи Мансура ина студия хай нав ҳуй калаге бачаҳо биёин кадом миёин ами сентра дом культур дем этаж мекунам ами сентр биё 952 77 шлаб номера Мансура айсад то шава амиҷа ина ариф запис Куя запис чамона камера. Монуш ина нав запис кардем Я эсти трекас Давлаҷони Фархурӣ садои гиранда гӯшам мераса парво надорам گوشم میرسه پروا ندارم نکی بودی میتپا در دلم خاطره دارم بیچاره دیره دارم خاطره عشق حرامت تو بدنامی تو حرامی تو آخی حرام ای نامت صدا گیره در گوشم میرسه پروا ندارم نکی بودی میتپا در دلم خاطره دارم بیچاره دیره دارم خاطره عشق حرامت تو بدنامی تو حرامی تو آخی حرام ای نامت خاطره رو گذشته ҳайн ҳамиҷа бачаҳои марҳамат биёем видеоро дроз накунем гапа дроз накунем биёен ҳам макасар ҳам бо сифати аъло кадом метавона пул нашавад айсар запис мекунем пул натина гашт нашавад мақсад дастгиритон мекунад барои шумо мақсад ҳамаи бачаҳои фархор хидиё текстро агар дар кор боша ин агар ягон татиҷиранка дошта бошем мақсад менависемтон тайёртон мекунем ҳамаш мақсад дар рӯи шароитоша қоидавия хай ҳамин ядрӯза дар ремонт чанакам тарак ремонт рафсаем дурунш иншолло ҳамаш соз мешавад ҳам миҷем карочи гаврия баъд кадоми батл заданӣ боша ин ҳамин шогирд тайёр ой кадоми любой намудиш ки ҷой биёд ҷой батлам дорем тайёр кардаги консерт на любой намуд мақсад хай короче гапа дроз намекунем вест таҷикистан короче респект бачаҳо ғариб Ба саломат бошем гап нест бачо конахдо гап нест